шумо фарзанди хурдии ана ҳамон Файзигул бошед ва кам касон шояд донанд. бале, имрӯз рӯзи фаромӯшнашавандаи ман аст ки модари азиз Файзигул Юсупованро дар зиндагӣ бисёр азоб кашидагӣ буд, бисёр рӯзҳои сахту вазбина аз сараш гузаронда буд. Ва имрӯз рӯзи маросими видо буд ва мо фурсат даст дод. Занг задам ба худи Ҳиндустон, аз ӯ садои гирья омад. Ку очаи ҷон бачам бага пешам биё, дар пуштаки тиреза бо гардани каҷ. айни ҳол бовар дорам ки 70% муҳоҷирон маро тамошо доред ва шумо як тавсияи хуб дорам. Он муҳоҷироне ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва дар Москва кору фаъолият мекунанд, яъне як бародари тоҷики худамон дар 3 ҷо учебни центр дорад ва шумо метавонед ки агар ки дар Санкт-Петербург ё ки дар Москва бошед, бемалол рафта онҷо таҳсил карда соҳиби праваи расистӣ мегардед ва ногуфта намонад ки бо ин права шумо метавонед ки ҳам экскаватор ва ҳам трактор ронда дар ягон ҷо кор карда маоши хуб ба даст биёред. Барои ҳамин ба шумо тавсия метавонам ки дар он ҷо муаллимоне дарс медиҳанд ки стажикории баланд доранд, дар як муддати кӯтоҳ праваи расистиро ба дастатон месупоранд. Аз ин дигар чиз мехӯрад, бемалол ба ватсаби бародар нависед. وای در غمی هم آچه و خواهر سوختم، از دوری دادر و برادر سوختم، در شهرهای بیگانه با مردم روز، دور از پدر و جدا به هر در سوختم. کفترکی بلانم در غریبی آوارم، از غمیت ای آچه جان در بدری هر خانم. салом тамошобинони азиз, салом подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. Инак фурсат даст дод боз дида ба дидор расидем. Дӯстони азиз, имрӯз мо барномаи исторарезро пешкаши шумо мегардонем. меҳмони барномаи мо ҳастанд Хусравҷон Шукуров. суруди ғарибиро сароид ба ёдам ҳамон суруде ки ҳамроҳи Файзигули Юсуф шодравон бонуи ҳунар сароида буданд ба ёдам расид. дар ҳақиқат тавонистанд суруди ғарибиро дар сатҳи баланд сароянд ва дили миллионҳоро ҷой ёбанд. ва имрӯз яке аз онҳо, Файзигули азизро мо аллакай аз даст додем. рӯҳаш шод бошад. ва имрӯз рӯзи маросими видо буд ва мо фурсат даст дод Хусравҷонро ба барнома даъват кунем, то каме ҳам бошад дарди дилашро ба мо қисса кунад. Хусравҷон, аввалан хуш омадед. саломат бошед. ҳамдардии мо ва кулли тамошобинони моро аввалан қабул намоед, зеро имрӯз як нафар модари санъати тоҷик Файзигули Юсуф моро тарк карданд. салом алейкум. саломи худро бар канали Меҳробпуро, подписчикои канали Меҳробпуро мерасонам. бале, имрӯз рӯзи фаромӯшнашавандаи ман аст ки модари азиз Файзигули Юсупованро имрӯз мо аз даст додем. хеле ғамгин шидам, бениҳоят ғамгин шидам. дар ҳақиқат рӯзи душвор буд. бале, рӯзи душвор буд. аз худованди мутаол дуогоҳ ҳастам ки охираташ ободу ҷаннати фирдавс насибаш бошад. Ташаккур Хусравҷон. ва замоне ки хато накунам 6-7 сол пеш суруди ғарибии шумо пешкаш гардида буд. бале. ҳамроҳи бонуи ҳунар Файзигули Юсуф ва имрӯз ҳамон суруде ки шумо пеш сароида будед ва миллион нафаро тамошо карда буданд, имрӯз дубора зинда шуд. яъне ки боз ҳамин суруд дар интернет паҳн гардид ва ҳамагон гумон карданд ки шумо фарзанди хурдии ана ҳамон Файзигул бошед ва кам касон шояд донанд ва биёед беҳтараш худатон дар ин савол посух гардонед. ташаккури зиёд. бале, вақте ки 6 сол пеш ман пешниҳод кардам ин сурудро, ин матнро бо ҳамроҳи модари азиз Файзигули Юсупова. модари азиз вақте ки дафтара гирифт, суханҳоро, шеърҳоро хонд, бениҳоят хуб қабул карданд ва баъдан аз ман хостанд ки сурудро омода кунему пешкаши мухлисо гардонем. албатта ки мо ин сурудро тайёр кардем, ба тамошобинон нишон додем. тӯли як ҳафта 1 миллион просмотр гирифт. хеле хуб мардум қабул карданд. бениҳоят одамо омада навистанд, ҳамдардӣ карданд ки ин кас модари шумо, ин кас модари шумо. аввалан ки ин модари азиз Файзигули Юсупова худ чӣ бигӯм, ятимпарвар буданд. чанд ятиморо дастгирӣ карданд, калон карданд, ба шавҳар доданд,
хона обод кардан. Вақте ки мо ин сурудро дуед якҷоя хондем, он кас маро ба фарзанди худ қабул кард. тӯли 10-12 сол мешавад ки мо бо шодравон модари азиз Файзгул Юсупова рафтаомад дорем. имрӯз мутаассифона моро аз дунёи рӯшан падруд гуфтанд. хело ғамгин ҳастам. модари аслӣ ман набошад, лек ҳамчун модарвор дӯсташ медорам ва ҳамеша дар ҳаққаш дуогӯ ҳастам ва ҳамеша дар ёди мо мемонад. хусравҷон, дар ҳақиқат гапи хуб гуфтед, зеро тоҷикистон ҳамаги аз худ то бузург дӯсташ медоштанд. дар ҳақиқат ҳунари воло доштанд. худашон низ як зани хоксор буданд, як зани раҳмдил буданд, як зани сағирапарвар буданд. ва зиёд касонро медонам ки бо ҳама муносибати хуб доштанд ки меҳмоннавоз буданд ва ба хонаи худ даъват мекарданд ва меҳмонӣ мерафтанд. нисбати ҳунарашон, нисбати садоқаташон мо пеши худованд сари таъзим фуруд меорем ва худо кунад ки рӯҳашон шод бошад. ва имрӯз ана ҳамон сурудҳое ки дар васфи ғарибӣ сароида будед, дубора бедор шуд гӯем хато намешавад. яъне ки шумо якта не дута ба фикрам сароида будед. сето бо Файзгул Юсупова. бо Файзгул Юсупова. имрӯз дар тамоми шабакаҳо мегузарем ҳамон суруд бо матнҳои пурдард. бисёриҳо мегӯянд ки рӯзгори пурдарди худаш буд. яке дигар мегӯяд ки не, рӯзгори худаш неву аз ҳаёти Хусрав сароида шудааст. худатон мегуфтед ки иншои шеър аз зиндагии кадоми шумо сарчашма меёфт? саломат бошен. аслан ин шеърро ман пешниҳод кардам ба модари азиз Файзгул Юсупова. ин матн шеър маҳсули дасти Сироҷи Абдулло мебошад. ин дар зиндагӣ ман дахл надорад. шукри худованд ки модари азизам дар болои сарам аст. хай бо тақдири илоҳӣ падари азизро тӯли 1 сол мешавад ки аз даст додем. ин суруд тааллуқ дорад ба шодравон модари азиз Файзгул Юсупова, чунки дар зиндагӣ бисёр азоб кашидагӣ буд, бисёр рӯзҳои сахту вазбина аз сараш гузаронда буд. ман ҳамин суруда хостам ки бо шодравон Файзгул Юсупова сароем ки ин суруда дард кард ба тамоми нозукош, тавонист ки ба мухлисо, ба мардум, ба ғарибо бирасонад. хусравҷон, хабари марги бонои ҳунар Файзгул Юсупова фаҳмида чӣ хел эҳсос фаро гирифт шуморо? дар куҷо будед ва бовар кардед дар ҳақиқат? ман рости гап дар дури мошини худам будам. дар истори як бародар дидам, ҳамдардӣ баён кард. рости гап бовар накардам. чанд бародароро занг задам, санъаткороро занг задам, асли бародари азиз Дилшоди Файзуллоро занг задам. гуфт Хусравҷон, ами хабар амадам расида, не ки ман аниқша намедонам ки ай дунё гузашта ё ки нагузашта. рости гап ман бовар накардам. вақте ки телефонӣ занг задам ба худи Ҳиндустон, аз уст садои гирья омад. рости гап телефон ай дастам афти дига хама қабидам натонистам, чунки ранги модарворе дӯст медоштам. мара бениҳоят дӯст медошт. касалам мешидам, хабаргирӣ меомад. тамоми маъракаҳо ҷашнда якҷоя будем. бениҳоят дӯст медоштам. бениҳоят ғамгин шидам. фикр мекунам ки ирӯз як модаре ки санъаткоре ки аслӣ зинда базм мекард, баромад мекард, фикр мекунам ки Файзгул Юсупова буд. ай даст додем. хеле ғамгинам, хеле ғамгинам, рости гап. хусравҷон, ман мехоҳам ки дар ҳамин барномаи мо боз ягон суруди дигаратонро ки ҳамроҳи Файзгул хонда будед замзама мекардед. аз мулки ғарибӣ омадам назди шумо, ку очаи ҷон бачам бага пешам биё. дар пуштаки тиреза бо гардани каҷ, оҳ алами ин очаки зинда ҷудо. дар пуштаки тиреза бо гардани каҷ, оҳ алами ин очаки зинда ҷудо. бародаро, ира медонед чия? Я почки ай фирмаи Арабис миёд меган. ин метавона санг намаки гурдуҳои шуморо брезуна ва ҳамчунин васпалениша бигира. бародаро ки приступ мехабанд гурдуҳошо метавонад ки табобатш куна. марҳамат бародаро, кадме бихоҳа ки Арабис миёд почки ай шифофармо заказ куна, дар комментария дар мода плюс мода худи ҳозир мо маълумоти бештару хубтар дар личкаи шумо равон мекунем.
ташаккур хусравҷон. мавзӯи ғарибӣ дар ҳақиқат мавзӯе аст ки тамошобини зиёдро метавонад ба худ ҷалб намояд. ман аҳамият додам ҳамин вақти суруди ғарибӣ сароида будед наздики 10 миллион нафар шумову Файзигулро тамошо карда буданд ва бисёриҳо мехостанд ки боз ҳамин гуна мавзӯъро шумо идома диҳед. Вале чанд сол аст ки шумо хомӯш ҳастед ва дигар сурудҳои ғарибӣ намесароидед. Сабаб чӣ буд? Сабабаш дар он буд ки мо қисми 1, қисми 2 пешкаши мухлисон гардонда будем. Рости гап тӯли 1 сол дует накарда будем. Як суруди барои фарзанде ки маъюб аст пешниҳоди мухлисо гардонда будем. Дар ният буд. Ман тӯли 1 моҳ пеш ба он кас тамос гирифта будам ки модари азиз, як дуети дига дорем, дарди дили шумо аст, дарди дили мардум аст. Ба хотири мардуми ғариб ба ман пешниҳоди маро рад накард ва ман гуфт ки Хусравҷон, масъалаи оҳангша, масъалаи мусиқиша дидан гиред. Иншоалло саломатим ки хуб шид, иншоалло ки якҷоя запис мекунем пешкаши мухлисо. Ва ин рӯз мутаассифона марги чӣ мегӯянд? Нобаҳангом. Бале, нобаҳангом ин модари азизро аз дунёи рӯшан дунёи дигар бурд. Хай нақшҳои шумо? Нақшҳои мо иншоалло мо аз Худованд дуогӯ мешавем ки Худованд рӯҳаш шод бошад. Иншоалло як нияте дорам ки ба хотири модари азиз Файзгул Юсупова як суруд пешниҳод кунам. Ташаккур, мо интизор мешавем. Ба ҷои суруди ғарибӣ иншоалло ки як суруд барои модари азиз Файзгул иншоалло ки пешниҳод мекунем. Ташаккур. Хусравҷон, як саволро мехоҳам посух гирам ва мебинам ки ба захмҳои дили шумо намак помепӯшам, вале маҷбурам ки ба ин савол посух гӯед. Шумо охирин маротиба бо Файзигул Юсупова кай ҳамсӯҳбат шуда будед? Кай дидорбинӣ карда будед? Дар куҷо вохӯрда будед ва охирон сухани он кас чӣ буд? Охирон бор тӯли як 3 моҳ пеш мо бо ҳам вохӯрда будем дар шаҳри Бухтар. Як дар маъракаи маҳфили бахт буд ва тӯли 1 моҳ пеш бо модари азиз Файзгул Юсупова ҳамсӯҳбат шуда будем. Пешниҳод карда будем ки модари азиз як суруди нав иншоалло омода кардем. Мехоҳам ки бо ҳамроҳи шумо пешкаши мухлисо гардонем ва он кас рад накарданд. Гуфтанд ки сурудро тайёр кун, иншоалло ки тандрисим саломатим камтар хуб шавад, иншоалло ки суруда якҷоя мехоҳем. Ва имрӯз дар насиб мо набудааст. Иншоалло чӣ хеле ки гуфтам, суруди ғарибӣ не, як суруд барои модари азиз иншоалло ки пешниҳоди мардум, пешниҳоди дӯстдорони шодравон Файзгул Юсупова мегардонам. Бо Наимҷони Сайдалӣ чӣ робитаи хештаборӣ доред? Додараш мешавед? Ҷиянаш мешавед? Хештабораш мешавед? Рустамҷон, ҳамин савола нати намешавад. Чӣ ба ягон қаҳрӣ ҳастед? Не, қаҳрӣ нестимо. Наимҷони Сайдалӣ ман язнаш мешавам. Чӣ хел? Ман язнаш мешавам, хусрбачаи ман. Наимҷони яъне ки шумо аз хонаводаи Наимҷони Сайдалишон духтар гирифтаед? Бале, бале, хоҳари Наимҷон оилаи ман аст. Беҳтарин. Худованд хушбахш аст. Соҳиби чанд фарзандед? Алҳамдулилло, 2 та. Якта Лайлиҷон, якта Маҳваш. 2 духтарча доред? Беҳтарин. Наимҷон кати чӣ? Рафтомататон чӣ хел аст? ҳамкориҳо чӣ хел аст? Рости гап, тӯли 15 сол мешавад бо Наимҷон ҳамкорӣ дорум. Рости гап, аввалан ман қиссара шумо гуфтед ман қиссара ҳӯй мекунам. Мо намедонистем. Бале, рости гап, ҳамин сурудое ки ғарибие ки бо ҳамроҳи Шодравон Файзгул сароидем ё суруди бемодарӣ, ҳамин чизҳоро рости гап ман равияи Наимҷони Сайдалиро гирифтагиам. Бениҳоят мухлиси ашадиш ман будам, ин хичам медона. Рафтуомад доштем, рости гап хонашон мерафтам, ягон маҳфил мерафтам. Рости гап соли 2014 буд, маро даъват кард ба консерти худ дар Кохи Ҷомӣ. Он вақт ман хурдсол будам, аккордеон навохта будем дар як сурудаш. Аз ҳамон вақт мо рафтуомад кардем. Хай тақдири илоҳӣ имрӯз ба хештаборӣ расидем. Беҳтарин. Мо як овоза шунидем ки гӯё шумо тарки саҳна карда пуррагӣ мехоҳед ки аз ҳамин дунёи санъат равед, дилсард шудаед. Сабаб чӣ бошад? Рости гап, ман ин ниятро накардам. Ман мехоҳам ки дар ин Тоҷикистони тинҷу ороми азизам, шукронаи истиқлолият, шукронаи тинҷу амонӣ, шукронаи пешвои миллат, иншоалло ки чанд рӯз пеш
суруди фарзанди падарро бо ҳамроҳи як духтарак саро дида будем муқаддас пешкаши мухлисо гардондем. Иншоалло ки ният дорам ки санъати худро асилу пештар бар мардуми тоҷик, бар кишвари худ нишон диҳам ва ба халқу миллати давлати худ хизмат кунам. ташаккур хусравҷон. Шумо ягон замоне дар ғарибӣ будед ки ин қадар бо дард ана ҳамон суруди ғарибиро замзама кардед? Рустамҷон, ба шаҳри ғарибӣ рафтагӣ нестам. Агар аҳамият дода бошен, тӯли 10-15 сол пеш бори аввал Наимҷони Сайдалӣ суруди ғарибиро пешкаши мухлисон гардон ки ба дараҷаи олӣ ки мардум хуб қабул кардан ва ҳамон замон ман хурдсол будам, суруди он касро гӯш мекардам ва дар худам мақсад гузоштам ки иншоалло ҳамин равияро интихоб мекунам. Иншоалло ки сурудҳои ҳамин ғарибӣ, сурудҳои беочагӣ дарди дили мардумро мехонам пешкаши тамошобинон ва имрӯз худоро шукр ки мухлисои зиёдеро барои худам дорам. Худоро шукр иззати эҳтиром дар хизмати мардум тӯи маърака ва ин гуна иншоалло ки рафтестай. Раҳмат ба Наимҷони Сайдалӣ ва раҳмат ба мавзӯи ғарибӣ. Саломат бошед. мегӯянд ки чанд духтар барои бо онҳо издивоҷ накардани шумо таҳдиди куштани шуморо карда буданд. Ин асос дорад? Рустамҷон, қиссаро дароз намекунам. Намехоҳам ки ҳамин қиссаро рӯи намоиш биёрам. Албатта ки буданд. Шукри худо ки имрӯз зиндагӣ тинҷу ором дорам. Намехоҳам ки ҳамин қиссаро ба мардум нақл кунам, барое ки як дил дорам. ташаккур, беҳтарин посух буд. бахилӣ дар пешравии кори шумо ҳам дида мешавад? бале, ман фикр мекунам ки дар Тоҷикистон дар ҳама чизо ин бахиливу чизо ҳастай. Не ки ман алҳамдулилла худо ба шукр дар ягон кас кор надорам, дар ягон сароянда, дар ягон кас ҳамин санъати худро, эҷодиёти худро роҳ гирифта кори хума, зиндагии хума бурдаистам. Ман ягон каста корам надорам. Бахилии чизо ҳастай. Ман ягон каста ростига бахилӣ надорам. ва дар фарҷоми барнома мехоҳем ки суруди фарзанди падарро ба кулли тамошобинони мо замзама намоем. саломат бошен, хоб шудааст. апайҷон кай мешавӣ меҳмонум, ман ятими озурда куҷо сарсонум, бегонам нагӯ қуввати дилат мешам, дар хонам дарой ман хоки поят мешам, бегонам нагӯ қуввати дилат мешам, дар хонам дарой ман хоки поят мешам. давомаш. дидам ғами бисёрае, дунё вафо надорае, гирьяи ятиморае, зора дорум худорае. дидам ғами бисёрае, дунё вафо надорае, гирьяи ятиморае, зора дорум худорае. ташаккур хусравҷон. раҳмат, ва саломат мо бошед. аз он ки шумо даъвати моро пазируфтед бисёр хурсанд гаштем. ва раҳмат, тамошобинони мо зиёд интизор буданд ки мо дар ин мавзӯъ ҳамроҳи шумо суҳбат кунем. даъвати моро пазируфтед, бори дигар миннатдории худро мерасонем. саломат бошен. бори дигар миннатдории худро ба канали Меҳробпро мерасонам. дар гиҷое бошед, мардуми ғариб сиҳату сарбаланд бошед ва иншоалло интизор бошед. сурудҳои мо рӯзҳои наздик пешкаши ҳар яки шумо мегардонад. худо нигаҳбони ҳамаи шумо. ташаккур.